ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи душанбе шоу харид ва фурӯши мошинҳо. ман ҳастам бо шумо бобоҷон саидов. шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. ҷои реклама холӣ аст. марҳамат, ягон кас фирмаи худро реклама карданӣ бошанд, ба ин номеро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 143 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 17 мошини фурӯшии беҳтарин мошинҳои бародаро. инак мегузарем ба видеои имрӯза. канали як бародаро ба шумо тавсия медам. беҳтарин канали бародаро, номаш Туёна TG. беҳтарин сурудҳои Туёнаро аз ҳамин канал дастрас мекунед. силкаш дар описиони видео мешавад. бародаро дароен подписатсия кунед, ҳамин бародарро дастгирӣ кунед, беҳтарин мешавад. мошини якум Toyota Corolla 1, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 57000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 391000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. дуюм мошини фурӯшӣ Nexi Daewoo, соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош 100%. ҳамаш мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархи ин мошин 14000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 98000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Chevrolet Optra, соли бароришаш 2007, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош 10 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 40000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 279000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. кондитсионер надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 174000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra G Caravan, соли бароришаш 1999,
объем мотор 1.6 коробка передачаш механик, судишвориш бензин, ҳуҷҷатош нав кардагӣ, ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 31000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 216000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ. Lada Priora соли бароришаш 2008, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, судишвориш бензини холӣ, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 244000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, судишвориш бензин газ. мошин на тюнинговат кардагиан беринша. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи ин мошин 5000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 40000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 соли бароришаш 2001, объем мотор 1.5, коробка передачаш механик, моторш инжекторай, судишвориш бензин газ. ҳуҷҷатош 5 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратош дида истодаен, маладёжни кардагиай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 84000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21015 соли бароришаш 2005, объем мотор 1.5, коробка передачаш механик, судишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 16000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 112000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. دهم ماشین فروشی اوپل بچکا соли бароришаш 1999 объем мотор 1.6 коробка передачаш механик судишвориш бензин газ ҳамаи ҳуҷҷатош 1 сола муҳлат дорад задни камера дорад магнитофони нав задагӣ телевизор мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи ин мошин 39000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем
272,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. Мерседес Сечка Простой соли барори 6994, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, гази евро 4 дорад. ҳуҷҷатош яксолаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 25,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 174,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Sedan соли барори 6995, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, нав хадавой кардагӣ. ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 25,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 174,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сенздаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira соли барори 2000, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. нархи ин мошин 35,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 244,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешаванд. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чордаҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz соли барори 2007, объем мотор 0.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 25,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 174,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. понздаҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico соли барори 6997, объем мотор 1.4, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ. ҳуҷҷатош 7 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мирзо Турсунзода. нархи ин мошин 17,500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 122,000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шонздаҳум мошини фурӯшӣ. Грузовик Газел соли барори 2005, ҳуҷҷатош нав кардагиай, сӯзишвориш бензин, газай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. нархи ин мошин 24,000 сомони тоҷикӣ мебошад.
با روبل حاضره گردانیم 167000 روبل روسی می شود. با سودا می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید و معلوماتی بیشتر را دسترس کنید. هفدهم ماشین فروشی واز 2107 سالی برارشش 2007 موتورش اینجکترای حجتاش 1 ساله ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این حال قرار دارد در شهر کلوب. نرخ این ماشین 17000 سومان تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 118000 روبل روسی می شود. با سودا می شود. تلفن ها برای معلومات در روی اکران. مرحمت زنگ زنید و معلوماتی بیشتر رو دسترس کنید. خی برادرو، خداوند نگهبانتان باشد تا ویدیوی آینده. در پناه خدا باشید.